салом алайкум ба ҳама дӯстон бародаро, хушомадед ба канали Аъзам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Аъзам Тағоев. Видеоро ки мизад дӯстон чӣ хеле ки медонанд дар бораи ҷинҳо ва пеш аз видеоро сар кардан ба шумо гуфтаниам ки кадоме ки дӯстон дар бораи реклама ё ки сообщества ё ки поделитсия гап задан мехоҳад, марҳамат номрои ма дар амҷоз меброя, дар WhatsApp фақат нависен, дар комментария хоҳиш мекунем ки нанависен. ва мо шояд видеоро ки мизад сар мекунем. Тайёред? Рафтем. ин видеоро як блогер аз ҷануб ба навор гирифтааст. ин блогер дар ҷойҳои кӯҳна гаштанро дӯст медорад ва мехоҳад ки ҳамаи он чизҳоеро ба навор гирад ки дар он ҷо рух медиҳад. аммо ин дафъа ин блогери ҷавон ҳамроҳи дӯстонаш ба ин ҷои вайрона мераванд. аммо баъд аз чанде онҳо як садоеро мешунаванд ки гӯё ки касе дар он ҷо китоб хонда истода бошад ва онҳо як духтареро мебинанд ки дар як ҷо нишаста ва китоб хонда истодааст. ва аҷоибияш дар он аст ки ҳамаи чизҳое ки ин одамон дар роҳ мегуфтанд, ин зан ҳамонҳоро гуфта истода буд ва ин шахсон метарсанд ва аз ин ҷо мегурезанд. ин видеоро бошад як духтар дар вақти видео кардан дар тикток ба навор гирифтааст. ин духтар мегӯяд ки вақте ки ман дар тикток видео навор мегирифтам, аз дигар хонаи ман овозе мебаромад. ва ин духтар мегӯяд ки ман вақте ки камераи телефонамро ба он хона гардондам, ба камера як чизи хелам тарсноке афтод ки ин чиз аз ҳеҷ ҷо пайдо шуд ва чӣ хеле ки пайдо шуда буд, боз ҳамон хел нобуд шуд. аз тарси зиёд ин духтар аз хонаи худаш мегурезад ва меравад шабро дар хонаи дугонаи худаш рӯз мекунад. ин видеоро як ҷавон дар як деҳаи кӯҳна ба навор мегирад. чӣ хеле ки мо дида истодем, дар камераи ӯ як чизи хелом аҷоиб меафтад ки ин намедонам ки ба чӣ монанд аст ва ман дар бораи ин видео ягон чиз наёфтам ва умедвор ҳастам ки шумо фикрҳои худатонро оиди ин дар комментария ҳатман менависед. аммо дар хона камераи мундагӣ буд ки дар ин камера якчанд чизи сафед меафтад. ин чӣ бошад, то ҳоло ягон кас маълум накардааст ва гӯё ки ин чизҳо аз тиреза ин кӯдакҳоро нигоҳ мекарданд. инаш аҷоиб аст дӯстон. фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед.
و با همین ویدیوهایی که به انجام رسید دوستان، باور دارم که ویدیوهایی به شما پسند اومد. بکن حتما پادکست کار زنگ و چرا پخش نمایید تا که از برآمد ویدیو آینده ما با خبر باشید، چون که در آینده شما رو ویدیوهای بهترین می‌سازم. خیر دوستان، تا ویدیو آینده در پناه الله باشید.